ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз камтара хостам дар бораи пасудаи омез маълумот диём. сурате ки дар бораи экран дидесен, нархи ҳамин комплект ҳамаш 18,5 мазорай. нархи комплект 10,000 рублей. расветка динамудораи навбромадошай, тагиш оҳанинай, ҳамин свети кремовиай ба свети сиёҳаш ҳастай. Беҳад мада маъқул шид, ай ҳамин иншааллоҳ нияти заказ кардан дорум. Доставкаи мо ба ҳама шаҳри Россия ҳастай, через транспортни компания Почта Россия равон мекунем. Транспортни компания нахтарай, надёжнитарай. Ҳама вақт ма клиентомда предлагат мекунам транспортни компания кати отправкара. Доставка ҳамин примерно 7 рӯз, 8 рӯз то 10-12 рӯзай ба шаҳрҳои Россия рафта мерасад иншааллоҳ. Инами дар тагишам хеле печат дошта бошад, значит ин оригиналай. Ҳамин печатиш набошад, значит ваяй поделкай. Ин навбуромадшай, таги навбуромадшай. Ина ёе ки ҳозир дар рӯи экран дидесен, ин отзывоай хай. Ё тагшон ранги пасудаи инимаай. Як слойка покритияй, як слойка тенай. Беҳад нозукай неки симчакати хеле вай кати тозаш кардан мумкин нестай. Ине ки нав буромадай тагаш оҳанай, вая бемалол симчакати тоза мекунӣ, тагаш оҳанай чӣ намешава. Баъд саме главни да плитаҳои индукс мешава, индуксиони плитада мешава. Инаи нархи ваёш мантупазакош отдельно 6000, инаи дего отдельно 10,000, чойнакош ҳастай 2500, калонаш 3 литраш, майда 1,5 литраш 1500. дар ин ҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. марҳамат заказ кунед, доставка ба ҳама шаҳри Россия ҳастай. раҳмат барои боваритон ки бовар мекунед, заказ мекунед. ай ҳаматон миннатдорам дӯстони азиз. хайр то видеои оянда. худо ёру мададгоратон.